моҳи август барои пахтакорон мавсими зам намудани ҳосил ба шумор рафта, кишоварзон дар ин рӯзҳо барои ноил шудан ба натиҷаҳои назаррас аз тамоми усули парвариши ин зироат самаранок истифода мебаранд. чунони муовини сардори сарраёсти кишоварзии вилоят иттилоъ дод, соли равон дар майдони 46245 гектар пахта кишт карда шуда, кишти дақиқ дар майдони 7405 гектар, дар 800 гектар кишти зери плёнки пахта ба роҳ монда шудааст. гуфта шуд, ки дар майдони 13000 гектар ниҳоли пахта 9-10 кӯрака, дар 20000 гектар 7-8 кӯрака, дар 11000 гектар 5-6 кӯрака, дар 2800 гектар 3-4 кӯрака шудааст. имрӯз дар марҳилаи 3-4 кӯрака 5-6 7-8 ва 9-10 кӯрака, инчунин дар алоҳида қитъаҳое ки гуфтан мумкин аст имсол тибқи дастури супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷрои ҳокими давлатии вилояти Суғд тибқи барномаи рушди инноватсионии пахтакорӣ ки барои солҳои 2026-2030 пешбинӣ гардидааст, кишоварзони вилоят дар майдони зиёд аз 7400 гектар бо усули кишти дақиқ, аз ҷумла наздик 800 гектар кишти пахта бо усули зери плёнка дар ҳамин асосан дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Масҷод, Зафаробод, Спитамина, Ҷабораслу, Конибодон ва Ҷонғафуров гузарониданд. Агар ҳамин чиза таҳлил кунем, соли гузашта сани соли 2025 201 гектар мо кишти зери плёнка гузаронида будем, асlan дар ноҳияи Масҷою, Ашту, Зафарободу бо Ҷонғафуров ва бо тариқи гузарондани семинар машворатҳо, корҳои бозомӯзӣ мо тавонистем ки наздик 4 маротиба майдони кишти усули зери плёнкаро зиёд кунем. ҳақиқатан ба имрӯз усули кишти зери плёнки вобаста ба наву намуду гузарондани чорабои агротехника имрӯз қисми асоси пахта шукуфтааст ва ҳамин даҳи якуми моҳи сентябр гӯям агар аллакай ҳамин кишти зери усули плёнки чиниши ба оғоз менамояд. ҳамин тариқа мо ният дорем агар соли 2025 пахтакорони вилоят истеҳсоли пахтаро зиёда аз 118 000 тонна расонида буданд, мо умед аст ният дорем ки истеҳсоли пахта нисбати соли гузашта дар вилоят зиёд мешавад. طبق تحلیل اقتصادیون از یک تن پخته وابسته به نو به حساب میانه 350 کیلو نخ و 560-580 کیلو تخمی گرفته می شود. از این مقدار نخ 350-400 متر مربع متا و تقریبا 270 کیلو کنجوره و 170 کیلو پسمانده پوست چیگید استحصال کردن ممکن است. اون پخته‌ای که در تاجیکستان پرورش می‌یابد از 34 تا 40% برآمدی نخ دارد. пахтакорӣ на танҳо соҳаи саноати мамлакатро бо ашёи хом таъмин менамояд, балки дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр низ нақши калидӣ дорад. аз ин рӯ пахтакорони мамлакат талош доранд ки дар баланд шудани иқтидори истеҳсолӣ, афзоиши даромади иқтисодӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ таъсир гузоранд. дар вилоят мо гуфта метавонем ки се намуди нашунамои пахта мушоҳида карда мешавад. он пахтаҳое ки мо дар моҳҳои охири март ва аввали апрел кишт карда будем, ин пахтаҳо дар ҳолати хеле хуби нашунамо қарор доранд ва мо метавонем дар ин пахтазорҳо пас аз санаҳои 25 август ба чидиши пахта шурӯъ намоем. дигар масъалае ки ҳозир ҳаст, моҳи август ин моҳи барои ҳосил замкунӣ ҳисоб мешавад. бинобар ҳамин гурӯҳи кории сарраёсти кишоварзии вилоят дар шаҳру ноҳияҳои пахтакор бо рафти нашунамои пахта шинос шуданд. мо ҳаминро таъкид намудем ки мо бояд ба обёрии пахтазор диққати махсус диҳем, зеро бо назардошти он ки ҳосили пахта кӯрак хеле зиёд аст, талабот ба обёрӣ зиёд аст. бинобар ҳамин мо ҳаракат карда намо дар кор ки дар ҳамин давра намии заминҳо бояд 65-70% бошад. дар баъзе минтақаҳо мо камобиро мушоҳида намудем ва дар он ҷо мо рехтани элементҳои ҳосилро дидем. бинобар ҳамин мо тавсия додем ки ба обёрӣ диққати махсус дода шавад, хусусан ба обёрӣ бегоҳӣ, чунки вақте ки мо бегоҳӣ об мемонем, шароити обу ҳаво мусоид ва ба пахта фоидаи хуб меорад. қитъаҳое ки пахтаҳои инноватсионӣ кишт карда шудааст. мо дар инҷо тавсия додем ки барои он ки дар ин майдонҳо зичии ниҳолҳои пахта қариб 2-3 баробар зиёд,
бинобар ин мо тавсия додем ки ҳатман бо препарати сажиан коркард карда шавад. пахта яке аз маҳсулоти содироти ва ашёи хом барои саноати сабук ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳадафи асосии пахтакорон рӯёндани ҳосили хуб мебошад. ба тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ яке аз шартҳои асосии рӯёндани ҳосили хуби пахта интихоби дурусти навъи чигит ва саривақт гузарондани корҳои агротехникӣ мебошад. бинобар ин барномаи давлатии рушди инноватсионии соҳаи пахтакорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 бо назардошти нақши пахтакорӣ дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор, истеҳсоли ашёи хом барои рушди саноати сабуки хӯрокворӣ, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулот ва амалӣ намудани механизми таъмини рушди устувории соҳаи пахтакорӣ таҳия карда шудааст.